зиёда аз 1200 минтақа дар Тоҷикистон зери хатари офатҳои табиӣ эълон шуданд. ба онҳо селу обхезӣ, баҳман ё тарма, ярчу сангрез ва фуруравии замин таҳдид мекунад. ба гуфтаи кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи шаҳрвандӣ, дар ин минтақаҳо 72 000 хонавода ё 400 000 нафар зиндагӣ доранд, ки бояд ба ҷойи дигар кӯчонда шаванд. нақшаи миёнамуллати муташаккилона кӯчонидани муҳоҷирони экологӣ барои солҳои мисол ина миёнамуллат ки қабул шуд солҳои 24-26 тасдиқ шудааст аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар маҷмӯъ бошад дар ин 3 сол 525 хоҷагӣ пешбинӣ мешавад. соли 24 175 хоҷагӣ, соли 25 ҳам 175 хоҷагӣ ва соли 2026 бошад 175 хоҷагӣ. аз ҳамин мавзеъҳои хавфнок бояд марҳила ба марҳила тибқи ҳамун супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, фармоиши дахлдори комиссияи давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳолатҳои фавқулода ба тасвиб мерасад ва дар он рӯйхати хоҷагиҳои аниқшуда муайян карда мешаванд ва ба ҳамун мавзеъҳои бехавф кӯчонида мешаванд. гуфта мешавад ин теъдод аз шаҳрвандон дар солҳои гузашта зимни бунёди худсаронаи манзил сокини минтақаҳои хатарнок шуданд. ҳоло тақсими замин барои сохтани маскан бо назардошти хатари минтақаҳо амалӣ мегардад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар як даврае буд ки тақсимот ин солҳои 90 гӯем тақсимоти замин дар ҳама ҷоҳо амалӣ карда шуд. яъне ки аксарият мардум хонаҳои худсозам карданд, яъне ки бе иҷозати ҳамин мақомотҳои дахдор рафта хона сохтанд ва нигоҳ накарданд. ғайриқонунӣ гуфтан мумкин аст, рафта хонаҳошонро дар ҳамун мавзеъҳои хавфнок сохтанд. ҷои селраҳа буд. вале баъзе шаҳрвандон мегӯянд мақомоти маҳаллӣ аз бунёди хонаҳои онҳо дар минтақаҳои хатар огоҳ буданд ва худи мақомот ба онҳо дар ин ҷойҳо замин додаанд. мисол намеёра ин хона кадесиан ҳаминҷо мумкин нест 20 метр ақаллан дур бошанд мардими моро меёранд ҳаминҷа ҷо мекунанд зиндагӣ мехоҳанд бикунанд бечора ки ҷо надоранд ки ҷо бираванд меёранд маҷбур мехаранд ҳамин замина меоянд хона карда зиндагӣ мекунанд. ина об бурдеста, ина ҳама ҷазир шидеста. мақомот мегӯянд ки барои кӯчонидани сокинон аз минтақаҳои хатар ба онҳо дар дигар ҷой қитъаи замин ва қарзи боимтиёз дода мешавад, вале сокинон бар инанд ки тавони бунёди манзил дар минтақаи дигарро надоранд. аз ин рӯ талош мекунанд аз манзилҳои феълии худ накӯчанд. бар пояи омори расмӣ соли гузашта ҳамагӣ 225 оила ба минтақаҳои амн кӯчонида шуданд. дар соли 2023 дар офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон 51 нафар ҷони худро аз даст доданд. зиёни молӣ қариб 560 офат ба аҳолӣ ва иқтисоди кишвар 76 миллион сомониро ташкил додааст. Тоҷикистон яке аз кишварҳои осебпазир дар баробари фалокатҳои табиӣ шумурда мешавад ва осеби ҷонию молӣ ҳар сол рӯ ба афзоиш дорад.